дар Краснодар боз ба рейди муҳоҷирони меҳнатӣ сар карданд. Дар ҳолате ки дастгиршон мекунанд дар Краснодар, никоҳ байни хешовандони наздик манъ мебошад. Салом ба ҳама нафарҳое ки айни ҳол моро тамошо кардастед. Як мавзӯи нава баҳри шумо пешкаш карда, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. дар ҳамиҷа охирон бор ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, агар ки бихоҳед моро дастгирӣ кунед, комментарияро бинед, як номери WhatsApp закрепит кардагиай, бидроен дар ҳамон номери WhatsApp салом бинависонед, информатсияи пурра барои шумо мерава ва соҳиби 40 дона падарка мешед. ҳаракат кунед, як бори дигар як дастгирӣ хуб кунед. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо боз дар як минтақаи Федератсияи Русия сар шудани рейдҳои нав. дар Краснодар муҳоҷиронро ҷарима баста депортатсия мекунанд. кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Россия дар Краснодар боз ба рейди муҳоҷирони меҳнатӣ сар карданд. гуфта мешавад, ки дар Краснодар кормандони мақомоти қудратӣ боз ба рейди муҳоҷирони меҳнатӣ сар карда, дар ҷараёни рейд даҳҳо нафар муҳоҷирони меҳнатӣ, ки бидуни ҳуҷҷатҳои зарурӣ дар ин ҷо кор мекарданд, ошкор карда шуданд. муҳоҷирони ғайриқонуниро аввал ҷарима баста, баъдан аз қаламрави кишвар ихроҷ мекунанд. яъне ки бисёртар тафтиши ҳуҷҷатҳоро дар назар доштанд, доштани патент ва доштани регистратсия. дар ҳолате ки ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои муҳоҷирон лозимира агар шумо надошта бошед, аввалан ҷарима таъин мекунанд ва баъди ҷарима аз Россия депортатсия мекунанд. дар хабар омадааст, ки кормандони мақомоти қудратии Русия ба таври ногаҳонӣ ба нуқтаҳои будубоши шаҳрвандони хориҷӣ дар маҳаллаи ворид гашта, ҳуҷҷатҳои муҳоҷирони меҳнатиро, ки аз кишварҳои Осиёи миёна мебошанд, тафтиш ва ҳолатҳои қонуншиканиро ошкор менамоянд. мисол ҳуҷҷатҳоро тафтиш мекунанд, проверка мекунанд, ки шумо ягон қонуншиканӣ кардагӣ ҳастен ё ин ки не, ягон штраф кардагӣ ҳастен ё ин ки не. ана ҳамин чизҳоро ба назар мегиранд. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон дар ҳолате ки дастгиршон мекунанд дар Краснодар, дар аввал 5000 рубл ҷарима таъин карда, баъдан депортатсияшон мекунанд. ва гуфта мешавад, ки ин рейди навбатӣ дар Краснодар то ҳол идома дорад ва то ҳафтаҳои оянда низ дар назар астае, ки идома ёфтан бигиранд. ба ҳамин хотир нафарҳое ки ҳуҷҷат надоред, ҳуҷҷат бикунед ва боэҳтиёт бошед. дар ҳар куҷое ки шумо қарор доред, бояд ки қонунҳои уҷаро риоя кунед. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. агар нафарҳое ки бихоҳем бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон бурем, рақамҳое ки дар рӯи экран мебурояд, занг зада аз номи мо муроҷиат кунем. аз шаҳри Москва ва аз Питер ба границаи Қазоқистон мебаранд. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар кадом номеро мо бинависонем? номере ки дар комментария закрепит кардагиай, ҳамура WhatsApp-ша сахранит кунем ва дар WhatsApp-аш бинависонем бародаро. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум брат, ман як бор депорт шудам. паспортма ба фамилияи очам кардам. 2 сол баъд бо въезди маҳкам шид. соли 2019 кушода шид. ҳозир дар Россияем. документом тамом мешавад. граница гузарам, проделит кунам мешава, въезди маҳкам намекунанд. метавонам гузарам ё Тоҷикистонро бо ҳамун ному фамилияе ки пештар мисол запрет буд, ҳамун кушода шидагӣ боша, агар шумо ба ҳамун ному фамилияи пештаратон ворид бишед, чунки иваз кардани ному насаб ва бо роҳи ғайриқонунӣ ворид шидан ба Россия аллакай ҷавобгарии ҷиноӣ дорад. тоҳир нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат сар шидааст ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозираш да сар шидагӣ нестай. эҳсон нависондай: салом акаи Сорбон, ҳамин никоҳи хешитаборӣ меган дар Тоҷикистон маънай, дар ҳамин бора каме равшанӣ меандохтӣ. тибқи кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ ҳастае, ки никоҳ байни хешовандони наздик манъ мебошад, аз ҷумла духтари тағоӣ, духтари хола ва дигар. машраб нависондай: салом акаи Сорбон, ман 3 моҳ меша патент карданама, анулирова чидай, метавонам граница бурам, бо патенти нав кунам ё не? пешакӣ раҳмат. вақте ки патенти шуморо анулировать мекунанд, мутаассифона вақте границаро бигзарен ва айсари нав Россияро биёен, ҳуҷҷат спорида наметавонед, чунки патент ки анулировать шид, то муддати 1 сол ҳуҷҷат қабул карда намешавад. як кас нависондаи: салом, то соли чанда мошина дар Тоҷикистон мемонанд дромадан?
тибқи тағйиротҳои нави гумрук айни ҳол аз соли 2013 боло. Як кас навишонда: ассалому алайкум, ман мехоҳам паспортма санҷам, маҳкамае. Шумо бихоҳед дар ҷойи аниқ проверка кардан, ҷойи шиноснома ва раводид мебошад. Амуҷада проверкаи аниқ мекунанд, яъне ки ҳамаи линиёҳоро дар уҷа гап мезананд. Як кас навишондае ки: салом, ман 1 сол Россияда хондум электрида. Аз пушти диплом гражданин карда мешавад. Нафарҳое аз пушти диплом гражданство гирифта метавонанд ки маълумоти олӣ мегиранд, яъне маълумоти миёнаву дигараш ба назар намерасад. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.